إلهنا ما أعدلك مليك كل من ملك لبيك قد لبيت لك لبيك إن الحمد. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. мо имрӯза влогмона сар мекунем ина ҳами хели закупочка. ма имрӯз рафтам саҳари қатъи поликлиника. ай поликлиника биромадам барвақттар ба омадам сини шаҳр ки дугонаам занг задам, мақсад ойлик дода истам. давида карда адилкадр рафтам, ойликора ҳамара гирифтам ва хулас ай ойликгирӣ омадама магазин ба магазин 3-4 магазина гаштам, ҳамара тамошо кардам, хай қарак харид кардам. рафтам як чойи тест гирифтам, шир, томатная паста, баъд 2 намуд даиҷа биринҷ харидам, якташ дрозакай, якташ для плов нависондагӣ. хай ишам барои пловаю. хай гуфтам ки ҳардуша бинам, барое ки мо фақат ина ай ҳами истифода мебарем барои ош, беҳад оши хушрӯай. хай коли дрозакшам истифода барем, намедонам и чӣ хеле ай. баъд даиҷа шакар гирифтам, кукуруза гирифтам, молоко, баъд 2 та краскаи палет. ман фақат ин палет истифода мебарам. баъд дезодорант нивея 2 та, крем для рук ва шампуни Head and Shoulders. и барои мӯҳома маска гирифтам, якум бора истифода мебарам. бинам чӣ хеле ба шумодам тавсия метиҳам, барое ки мӯҳом чӣ хеле ки рехта истаен, намедонам аз чӣ сабаб боша, ё витамин гуфтанак, намедонам. хай даиҷа бо чӣ гирифтам, сахарная пудра гирифтам, приправа барои шашлик, баъд намаки ролтон гирифтам. баъд хай ногуфта намонам, магазини Fix Price даромадам, инаи хеле харидам, 77 рублай. ина ман иёра майда ҳакша дорам, ҳозир дашмо нишон метиҳам. иё дид тамондиан, ҳоли намедонам, гуфтам борои нав омадани ай. баъд ай ҳами тарелка я 6 та гирифтанӣ будам, ина ракушка дид дона монда, иам 77 рублай. мада беҳад маъқул шид гирифтам. фасон хай ҳоли 2 дона аи монда, 2 дона аиш. ман тарелкаи сердечка дарафта будам ки наёфтам. хай ҳеҷ гап не, ҳоли карат бо мерем, насиб боша рӯзи душанбе бо ман Fix Price да шумода обзор карда нишон метиҳам. ина и майда ҳакаш, ина ё калон калона, ина ай майда ҳакаш 6 дона дорам, ба 2 дона калонакша гирифтам. хай ягон чида дар кор мешава барои видео кардан. ай ҳаматон миннатдорам ки моро дастгирӣ мекунен, видеои моро тамошо мекунен, комментариҳои беҳтарин менависен. аллоҳ ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то охири видео бо мо бимонен.